Маркази матбуоти Вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон хабар дод, ки рӯзи 19 май соли 2022 дар роҳҳои ҷумҳурӣ боз ду садамаи марговар рӯй дода, боиси марги се нафар шудааст. Аз аввали ҳафтаи ҷорӣ Вазорати корҳои дохила аллакай дар бораи ҳалокати ҳафт нафар дар шаш садамаи марговар дар роҳҳои Тоҷикистон хабар медиҳад. Бино ба ин манбаъ, 19 май соли 2022 тахминан соати 12:15 ронандаи мошини тамғаи «Тойота» Қобилов Далер, соли таваллудаш 1979, сокини шаҳри Душанбе, ҳангоми ҳаракат аз самти кӯчаи Шамсӣ ба самти кӯчаи Раимӣ аз ҳудуди идораи воситаи нақлиёт набаромада, пиёдагард Қумриев Абдулҳалим, соли таваллудаш 1944, сокини пойтахтро пахш намудааст. Дар натиҷа пирамарди 78-сола ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта, дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Ҳамин тариқ, шаби 19 май соли 2022 тахминан соати 00:30 ронандаи мототсикл Менгёров Юлдош, соли таваллудаш 1989, сокини ноҳияи Панҷ, ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди деҳаи Деҳбаланд аз ҳудуди идораи мототсикл набаромада, ба самти муқобили роҳ баромада, ба мототсикли дигар таҳти идораи Шарипов Яъқуб, соли таваллудаш 1989, сокини ноҳияи мазкур бархӯрдааст. Дар натиҷа Шарипов ва мусофираш Ҷабборов Бегмат, соли таваллудаш 1986, сокини ҳамин ноҳия, ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта, дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. Мингиёров ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта, дар беморхона бистарӣ гардидааст. Аз рӯи ин ҳодисаҳо таҳқиқот идома дорад. Роҳҳои Тоҷикистон аз лиҳози шумораи садамаҳо пурхатар шуморда мешаванд. Бино ба омори расмӣ, соли 2021 бар асари 1102 садамаи нақлиётӣ дар роҳҳои ин кишвар 395 нафар ба ҳалокат расида, 1218 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштаанд.